ин оина дунёи худро дошт. Дар оинааш мо мебинед ки китоб дар рӯи миз чӣ гуна хобидааст. Аммо вақте Елена дарҳол ба ақиб гашт, дар ҳақиқат дар рӯи миз чизе набуд. Ҷаҳон дар оина ғайривоқеӣ буд. Шояд одамоне ки дар оина буданд қалбакӣ буданд. Елена дарҳол телефонро гирифта камераашро кушод. Дар он ҷое ки китоб дар оина буд калон кард. дар китоб ҳарфҳои юнонӣ навишта буданд. Дар интернет калимаҳоро тарҷума кард. Ин суханон маънои хиёнати яҳудиёро дошт. Дар дохили он гуфтугӯи байни Исо ва Яҳудо аз нав навишта шуда буд. Яъне дид ки ин ба Библия дахл дорад. онҳо қарор доданд ки барои ёрӣ ба Вергара муроҷиат кунанд. Мумкин аст ки ӯ ягон нишонае ёбад. Вергара оинаро аз назар гузаронд. ӯ намедонист ки ин чӣ аст. Аммо онҳо дар ҳамин вақт як нишонаеро пайдо карданд. маълум мешавад ки дар оина дари кушода аст. аммо дар ҳаёти воқеӣ ин дар баста аст. Вергара ба дар наздик шуда чанд маротиба дарро кушодаву пӯшидаан гирифт, аммо дар оина он боз истода аст. вай бо шубҳа ба диван нишаст. дар ҳамин лаҳза Елена дид сояи сиёҳе вориди ҳуҷра шуд. се нафар давиданд ки кӣ буданашро бинанд, аммо дар дарун касе набуд. Вергара тасмим гирифт ки дар ин ҷо бимонад ва тафтиш кунад. ва сардор Пако ба Елена ишора кард ки аз он ҷо равад. маълум шуд ки ӯ қаблан дар ҳама ҷо камера насб кардааст то тамоми ҳаракатҳои ин ҷоро тафтиш кунад. дар ин вақт Вергара дар хона садое шунид. дарҳол нигоҳ карданд ва маълум шуд ки муш будааст. ба назар чунин менамуд ки ягон мушкилоте вуҷуд надошт. Пако видеоро аз камераҳо тамошо карда механдид ба ҷои ин ки ӯ ҳам шубҳа кунад. вақте ки қариб саҳар шуда истода буд, ҳама дар хоб буданд. сурати Вергара дар оина аҷоиб намоён мешуд. Вергара дар назди оина танҳо истода хомӯшона нигоҳ мекард ва ҳеҷ коре намекард. рӯзи дигар Пако ва Елена ба ҳуҷра баргаштанд. Вергара ҳанӯз хоб буд. гӯё тамоми шаб беқарор буд. вақте ки ӯ бедор шуд, Пако ба ӯ иҷозат дод ки видеоҳои шаби гузаштаро аз камераҳо тамошо кунад. Вергара дар оина на танҳо аз ҷой хестааст, балки вориди ҳуҷра ҳам шудааст. дар он ҳуҷра касе ҳам дар курсӣ нишастагӣ буд. инро дида ҳар сеашон ба ларза даромаданд. ба ҳар ҳол ин чист? дар паси ҳама ин кист? Вергара табар гирифт ва барои шикастани ин оина омода шуд. аммо ногаҳон дар оина акси ӯ пайдо шуд. Вергара сахт тарсид. маълум мешавад ки як рӯз пеш вақте ки ӯ нишаста ва хоб мекард, ногаҳон аксаш дар оина пайдо шуд ва аз ҷояш хест. хомӯшона наздик омад ва дар ҷояш истоду ба аслии худ нигоҳ кард. рӯз дигар ӯ дар ин бора аз видеои тариқи камераи назоратӣ сабтшуда фаҳмид. дар ин вақт ӯ тасмим гирифти оинаро шикаста ба ҳамаш хотима диҳад. аммо Пако ӯро боз дошт. Елена низ ӯро ба таъхир андохт. вай умедвор буд ки ӯ ҳақиқатро медонад, оинаро нашиканед. вале Вергара ба қарори худ боварӣ дошт. вақте ки қариб оинаро мешиканад, аксаш берун баромад ва мехост танҳо бо ӯ суҳбат кунад. Пако ва Елена маҷбур шуданд ки берун раванд. онҳо ҳодисаи дохилро тариқи навор аз камераҳо нигоҳ мекарданд. аммо ногаҳон Вергара камераҳоро хомӯш кард. диданд ки вазъият бад аст, фавран ба ҳуҷра баргаштанд. аммо дари хона ба таври ғайриоддӣ баста шуда буд. дар ин вақт акси Вергарае ки дар оина буд гуфт: он кӯдакеро ки кушти дар хотир дорӣ? Вергара инро шунида асабонӣ шуд. ту дар бораи гузаштаи ман аз куҷо медонӣ? баъдан ӯ шахсеро овард. ин ҳамон писарбачаест ки Верга солҳо пеш кушта буд. вазъи даҳшатноки ин писарбачаро дида, Вергара ба бахшиш пурсидан даромад ва сонияи дигар писарбача ӯро зада бо худ гирифт. вақте ки Пако ва Елена ниҳоят дарро кушоданд, оина якбора пурра шуд. онҳо инчунин як чизи ғайриоддӣ пайдо карданд. Вергара вонамуд кард ки онҳоро ба калисо барад ва ба онҳо ҳикояеро нақл кунад ки ҳеҷ кас набояд донад. дар Рум як ҳаракати бидъатӣ вуҷуд дошт ки асрҳои зиёд вуҷуд дошт. онҳо ҳар гуна корҳои зишт мекарданд. онҳо викарӣ, кардиналҳо ва ашёҳои муқаддаси худро доштанд. аммо ин чизҳои ба ҳам алоқаманд барои куштани Исо офарида шуданд. ҳар чизе ки Исоро меранҷонд ба онҳо қувват мебахшид. масалан чизҳое ки бо тарҷумаи русӣ дар рӯи экран дида истодаед. ва аз ҳама пурқувваттарин си тангаи нуқраи яҳудиҳо ҳаст. ҳама чизро гуфта, Вергара ҳадафи худро гуфт. ӯ мехост тангаҳоеро ки Елена дошт бигирад. барои фаҳмидани заифии душманон Елена бояд ба ӯ тангаҳоро диҳад. аммо овози таҳдидомези ӯ барояш шубҳанок шуд. вай гуфт ки мол барои тангаҳо бармегардад ва бо ӯ суҳбат мекунад. ӯ аҳамият дод ки овози ҳамсуҳбаташ дигар шудааст. ғайр аз ин ӯ дигар далеле наёфт. вақте ки тангаҳоро ба ӯ медод, ба соати дасти ӯ нигоҳ кард. ақрабакҳои соати ӯ нодуруст об мехӯрд.
фаҳмид ки ин вергара нест. вай ӯро ба замин тилла дода ба ҳуҷра рафта пинҳон шуд. вақте ки ӯ рафт, ҳарду дар назди оина истода нигоҳ мекарданд. агар дар берун вергараи воқеӣ набошад, пас аслиаш дар дохили оина ҳаст. Елена бо диққат назар карда китоберо дид ки дар берун набуд. аммо вай дар ҳаёти воқеӣ тавонист ки китобе ки дар рӯи миз буд ҳис кунад. вай ин китоби асроромезро гирифт. вай якду бор баланду поин карда боварӣ ҳосил кард ки танҳо ба назараш ин наменамояд. баъдан вай китобро ба сӯи оина партофт. ногаҳон дар паси оина дунёи дигар кушода шуд. ҳарду оҳиста оҳиста ба дарун даромаданд. ба қалъае расиданд. дар ҳама ҷои деворҳо оинаҳо буданд ки ин оинаҳо бо дигар ҷойҳои ҷаҳон алоқаманд буданд. ҳамаи ин ҳодисаҳо аз тасаввуроти онҳо берун буд. аз оинаи кӯҳна онҳо поперо диданд ки маҷлис мегузаронад. дар рӯбарӯ марде буд ки сараш халта пӯшонда буд. яке аз ёрдамчиён ба поп корд дод. вақте ки ӯ кордро бусид, ба дигараш гузашт. ҳамин тавр шахси нодуруст метавонад қудратро ба корд интиқол диҳад. халтаро аз сари мард канда гирифтанд. ин вергара буд ки ӯро дуздида ба ин ҷо оварданд. поп аз вергара пурсид ки пораҳои нуқра дар куҷо ҳастанд, вале вергара хомӯш монду ҷавоб надод. агар нагӯӣ бояд бимирӣ гуфтанд. елена дар беруни оина сахт тарсид. вай дарҳол бо пораҳои нуқрааш ба оина зад то ба ӯ таваҷҷӯҳ кунад. вақте ки вергара гурехта ба берун баромад, оина ба девор табдил ёфт. аммо фурсат набуд. вергара ярадоршударо гирифта ба берун давиданд. вақте ки ин оинаро тарк карданд, ин оина низ ба девор табдил ёфт. вергараи қалбакӣ низ аз берун нопадид шуд. дар ин вақт елена фаҳмид ки ин тангаҳо бо худ чӣ даҳшате меорад. пас вай ба назди кӯпрук рафта онҳоро ба дарьё андохт. аммо вай фикр намекард ки онҳо барои ин боз бармегарданд. дар ҳамин ҷо қиссаи ҷолиби мо ба охир мерасад ва агар ба шумо писанд омада бошад ва мехоҳед ки ҳамин гуна қиссаҳоро боз тарҷума карда ба шумо пешкаш кунем, пас ба канали мо подписатсия кунед ва дар ҳамин видео лайк гузоред. қиссаҳо аз филмҳо сохта шудааст ва мо аз дигар забонҳо бо забони тоҷикӣ тарҷума карда дар баробари ин бо навиштаҷотҳои русӣ видео омода карда ба шумо пешкаш мегардонем. бо канали ютуби тоҷикӣ бошед, то видеоҳои оянда бо шумо хайру хуш мекунем.